қиёфагума ғарибӣ мерам як пиёла чойит кунам барои зиндагӣ мерам нея наши ҷураҷон ғамум додан хаста шидум ҳар ҷо даъватам кардан монда дил шикаста шидум игапад нутуғрия игап танагу ҷураҷон барои сухан кардан иҷозат пирсенаешон майла акаҷон гап нест гуфтуму сар хам кардум бо та ғарибӣ мерам ягон сол пас бармегардам оби чашми оиламай бари рӯш тоза кардам отаҷон дуоби тебат тани сиҳат баргардам бада пеши ягон кас ягон вақт сархам накардам мара падар модарам мардбача тарбиям кардам будав ғарибӣ рафтум сумми қалинга ҷамъ кардам омадам зан гирифтум мошиқира маҳкам кардам идаф мерам коркани хона чама мебардорум да ҳеҷ кам муҳтоҷ нестам ай дӯсти номард безорум да ғарибӣ бачаҳо как бута ки да хизматем да як ҷо 10 нафарем ҳамамон аз як давлатем навбат қатъия иҷа хонаруӣ авқот кунӣ акаи фарид имрӯз чӣ таре авқот мекунӣ саҳри бушлати ғавса мепӯшем стройка мерем сумора ки ҷамъ кардем мерем ва тамдам мегирем шукри худо ба ҳамаш меҳнати ҳалол мекунем имрӯз камтар кор кардем дига шаб пагон мекунем вақте ки якум бор ма ғариб шидум мушиқ будум шабо то низ пирӯзӣ қатъи ҳамон гап мезадум давраи патсанӣ буд ба ёд миям механдума қатишки ҷанг мешидем таннаҳома мекандума давраи аҷоиб буд хуни бадан меҷӯшидак не ки шакли ҷавонӣ шарми мора мепӯшидак акаҳо механдидан вақте дод дувой мекардум ва телқати янгатон ҷангу дашномон мекардум алёд намера ҳеҷ вақт вақте гуфтан шум мекуна гуфтум бирем биген шамара беобрӯ мекуна бародарон мегуфтан зид наша ҳамаш мегзара ту патсан камбағали бисёр наки дарди сара ҳоли додар баҷум ту сумма ҷамъ ки хона бира туи калон ки зангиру интизор местатира у вақт ма ошиқ будум ба гапшон деврам мешидум ба ғайр аз ҳаму духтар ҳеҷ кара ман намедидим ҳама чи пасти сар шид зиндагӣ морам дигар шид падар модармон пир шид табармон як таҳамсар шид як рӯзу духтарака ай дурӣ дидум зиқ шидум зиндагиш вазвин будай ҳама короша бахшидум ки вақту соат дарда дур намекунад дурӯғай бироза ёд мегирӣ ай бари ягон кас бирай ба дард одат мекунӣ майда майда мехирата вақту соатиш мия бо саломети ҷурата ҳамаи чӣ мегзара ғаму дардам мегзара ғарибиам мегзара ҷавонирам мегзара ягон чи абадӣ нестай барои ҳаме рӯ афтода нашавад